Ассалому алайкум, тамошобинони гиромӣ. Дарси дуюми мо аз боби адабиёти муосири тоҷик. Бевосита мо имрӯз дар бораи сардафтари адабиёти муосири тоҷик устод Садриддин Айнӣ маълумот медиҳем. Устод Садриддин Айнӣ 15 апрели соли 1878 дар деҳаи Соктаре, тумани Шофирком аз оилаи устои дуредгар Саидмурод Хоҷа ба дунё омадааст. Вақте ки синни соли Садриддин Айнӣ ба 6-солагиву 6-моҳагиву 6-рӯзагӣ мерасад, падараш ӯро бо як буғчаи хурдакак ба худи мактаби кӯҳна барои таълиму тариба мебарад. Он вақт чхеле ки дар қиссаи мактаби кӯҳна Садриддин Айнӣ мактаби кӯҳнаро онҷо пурра тасвир намудааст, дар мактаби кӯҳна албатта домуло буд ва ӯро бурда ба ҳамун домуло барои сабақ гирифтан падараш месупорад. Садриддин Айнӣ дар қиссаи мактаби кӯҳна қайд намудааст ки вақте ки мега маро ба мактаб бурданд, мактаб дар надошт, тиреза надошт ва дар кунҷи хона як чизи монанди курсибарин баландак буд. Домуло онҷо менишаст ва дар дасташ як чӯби дароз дошт ва муллобачаҳо дар иборат аз 12 то 15 нафар дар болои як гилеми кӯҳна нишаста онҳо аз ҳафтияк дарс мехонданд. Ва ман чанд муддат онҷо таълиму тарбия чунин буд ки ман ҳамин аз синни 6-солагӣ то синни 18 сола дар онҷо онҳо сабақ мегирифтанд. Ҳар кас аз рӯи ҳамун нақшаи таълимӣ ки домло тартиб дода шуда буд ба онҳо сабақ меомӯхтанд. Анакун рӯзе ман баъди 6 моҳе ки дар худи ҳамин мактаби кӯҳна таҳсил намудам, рӯзе домуло гуфт ки ман ба ҷаноза меравам ва халифа сардори синфро аз ҷо хезонд ва гуфт то омадани ман ту ба ҳамин толибилмон ман ҳамин роҳбарӣ менамоӣ. Вақте ки домуло баромада аз мактаб баромада рафт ва халифа аз ҷо хесту ба ҳамаи бачагон роҳ оварда гуфт ки бачагон камонбозӣ, ва ҳама аз ҷо хестанду ба занозанӣ оғоз намуданд. Занозанӣ хеле ҳам дуру дароз давом кард ва як фурсате ки синфхона пур аз чангу ғубор шуд ки одам одамро намедид. ҳамин вақт ки домуло аз дарро кушода ба синфхона даромад ва дид ки чӣ гуна аҳвол аста. Онҷо хайр синфхона дар надошту як матоеро онҷо овезон карда буданд ки ӯ албатта ҳамун чизи дарро бозӣ мекард. Домуло вақте ки дар омад ва ҳамаро қатор кард ва пурсид ки ин корро кӣ ташкил кард, ва бачагон гуфтанд ки халифа, ва ӯ дасту пои халифаро баст ва ба кафи пои халифа ресмони ғафси канапро монанди ара барин давонд ва аз кафҳои пои халифа хун баромад. Ва вақте ки дар ҳолати хун баромада истоданд ва гуфт ки намакро биёред ва ҳамун намакро ба ҳамун ҷои бурида шуда ки бо ресмон бурида шуда буд, намакро зер намуд ва халифа доду фарёд занон аз ҳуш рафт. баъди ин ман мегӯяд рафтани мактабро ман қатъ кардам ва падарам маро ба хонаи биби халифа бурд ки дар онҷо танҳо духтарҳоро биби халифа таълим медод ва ман то охири хатм кардани мактаб ман дар назди биби халифа онҷо таълим гирифтам ва мактабро хатм намудам. баъди хатм кардани мактаб мегӯяд ман дар синни 12 солагӣ бо як буғчаи хурдакак
ман ба Бухоро сафар кардам аз ҳамун район ака аз ҳамун дием ки тумани Шоферкон ҳамун деҳаи Соктаре ки ҳозира онҷо онро райони Айнӣ мегӯянд. аз он ҷо мегӯяд ба тарафи Бухоро раҳсипор гаштам ва ман ба ҳамун мақсад ба он мақсад ба тарафи Бухоро раҳсипор гаштам ки ман рафта дар мадраса хонам ва илмҳои замонаро аз худ намоям. пеш аз он ки ман ба тарафи Бухоро барои хондан азми сафар намудам, баҳори ҳамон сол яъне соли 1892 ба деҳаи мо Муҳаммад Зарири Ҷӯйборӣ ки аз адабиёт илми ҳамон замон аз адабиёту аз забон бохабар буд ва таъби шоириам дошт ба деҳаи мо омаду ва ҳамаи мардуми деҳаро ҷамъ намуда дар байни ҳамон мардум ӯ шербарак ташкил кард ва ҳама мегӯяд шеър мегуфтанд ва ба ҷавоби шеъри онҳо боз дигарҳо ҷавоб медоданд ва мегӯяд вақте ки навбат ба ман расид, ман як мисра яке аз шеърҳоеро ки аз зуд медонистам, мисраи аввалаш чунин буд, ҳаминро такрор кардам: жоржи можи жоржи можи жоржи мож, ки ҳамин вақте ки мегӯяд охирин сухани ман бо ҳарфи ж ба охир расид, дигар ҳеҷ кас мегӯяд ба ҳарфи ж шеър гуфта натавонист ва ман он ҷо мегӯяд ғолиб баромадам ва Муҳаммад Зарири Ҷӯйборӣ маро таъкид кард ки вақте ки синни солат агар ба мактабхонӣ агар расад, ту албатта ман ба Бухоро биё, ман ба ту ёрӣ мерасонам барои дар мадраса хондан. ман мегӯяд вақте ки аз тумани Шоферкон мегӯяд райони Айнии ҳозира ба тарафи Бухоро раҳсипор гаштам ва ҷустуҷӯ карда кофтков карда хонаи Зарири Ҷӯйбориро ёфтам ва он ҷо чанд муддат он ҷо истодам ва баъд мегӯяд баъд рафта дар мадрасаи Мири Араб имтиҳон супордам ва он ҷо мегӯяд ба таҳсил шурӯъ намудам. ман мегӯяд дар худи мадрасаҳои ҳавзи лаби ҳавзи Девонабегӣ, мадрасаи Мири Араб, мадрасаи Кукалтош ва дигар мадрасаҳо мегӯяд 12 сол таҳсил намудам. соли аввале ки мегӯяд ман дар мадрасаи Мири Араб мехондам, ҳамон сол мегӯяд замистонаш бисёр сахт омад. ҳатто мегӯяд мурғобиҳо дар ҳавз мурғобиҳо мегӯяд ях карданд ва ман мегӯяд як кафши чӯбин доштам. аз он кафш мегӯяд об медаромад ба поям ва поям мегӯяд монанди харбузаи тобистон мегӯяд тилим кафида буд ки вақте ки мегӯяд аз ҳамун сурохиҳои кафш ба поям об медаромад, аз ҳамун кафидаҳои поям мегӯяд хун мебаромад. ман ба ҳамин минвол бо ҳамин азоб мегӯяд мадрасаро хатм намудам ва ба зодгоҳи худ ба ҳамун тумани Шоферкон баргаштам. падарам мегӯяд мо мегӯяд дар ду деҳа умр ба сар мебурдем. тобистон замистону тирамову замистон мегӯяд дар деҳаи Соктаре будем ва баҳору тобистон мегӯяд мо ба деҳаи Ғиҷдувон мерафтем. деҳаи Ғиҷдувон аз деҳаи Соктаре дар болои кӯҳ дар баландӣ буд ва ӯро мо ё айлоқ мерафтем, онро айлоқ мегуфтанд. ва ҳамин тавр ман хостам ки мана баъди хатм намудани мадраса хостам ки мактаб кушоям, мактаб барои фарзандони одамони камбағал. лекин соли 1914 худи Амиролимхон мегӯяд маро ба назди худ даъват намуд ва маро навкарони Амиролимхон ба дарбори Амиролимхон бурданд ва амир маро гуфт ки ту омада дар ҳамин дарбор писарони одамони бой, одамони дороро дарс медиҳӣ.
من روزی نشدم از بس که من میگه دو کتاب دو تا برنامه تعلیمی نوشته بودم یکی تعطیل القرآن و دیگری تحصیل الصبیان و این دو برنامه تعلیمی بخشیده به فرزندان آدمای کم‌عقل نوشته شده. وقتی که من میگه سخنی امیر رو میگه رد کردم و با دهه خود برگشتم میگه سال 1916 میگه الکوی امیرعلی خان برای نابود کردن من میگه از قفای من میگه آدم گذاشت و آنها میگه نوکران امیری مرا دستگیر کردن نتوانستند و سال 1918 میگه برادر من سیراج‌الدین خواجه را همراه زن و 5 فرزندش در خانه‌اش محکم نموده خانه را آتش زدند و برادر من سیراج‌الدین خواجه همراه زن و 5 فرزندش آنجا سوخته نابود شدند. و خود سال 1918 من مرثیه نوشتم. مرثیه با برادرم سیراج‌الدین خواجه. خواهمون خانه بیداد و ستم ویران بود. خواهمون محکمه جبر مزارستان بود. خواهمون تخت که شد باعث بدبختی ما ریزه شده بر خاکستر یکسان بود. من بعد این میگه باشو پادشاه مرا بسیار دنبالگیری کرد مرا دستگیر کرده نتوانست و ماه فوریه سال 1920 مرا دستگیر کرد میگه و با خلاصه که مرا میگه همراه نظرالله گفتنی شخص کمونیست نظرالله که از خاولینگ بود همراه او میگه مرا 75 چوب حکم نمود. وقتی که میگه ما نظرالله رو میگه 75 چوب میزدن نظرالله در چوب 52 میگه او جان به جبار سپارید. مرا بعد 75 چوب لط کردن آنها به زندان مردن پرتافتند. در زندانبانها میگه همین شخص مجروح رو با تگش میگه بریو میپرداختند. یک بریوی خونالود رو آورده میگه با تگ من پرتافتند و ما رو با بالای اون خلاصه که با بالای بریو پرتافتند و بعدی گذشتنی میگه 10 روز من 10 روز بیهوش بیحال در بالای بریو خواب کردم و بعدی 10 روز میگه من عسکران روس میگه همون در زندان رو شکسته و مرا همراه زندانبانها میگه مرا همراه زندانیان من آزاد نمودند و مرا در خودی مرا برداشته در بالای گله مرا برداشته و بیمارخانه کاگان بردند که در اون بیمارخانه همون سال روس‌ها آنجا بیمارخانه کار میکردند و همون روس‌ها میگه مرا میگه همون روس‌ها 52 روز توبه نمودند و در 52 روز میگه پشت مرا که 75 ضربی قلیچ خورده بودم 25 مرتبه پشت مرا جراحی گذراندند. بعد 75 قلیچ خوردن من میگه من پشت من مانند اونه که گوشت را از کیما میگذرونی همیشه رگ و پیوند و پوست و گوشت من میگه کیما شده بود. بعد 52 روزی در بیمارخانه خواب کردن از اونجا میگه بر اومدم و سال 1920 میگه بعد غلبه کردن انقلاب بخارا یعنی انقلاب کبیر سوسیالیستی اکتبر در بخارا من میگه اولین شده یک مجله رو برآوردم که با نام انقلاب بخارا. در همین مجله میگه من هم شعرهای شاعران من هم گفته های ادیبان و درباره خبر و چیزهای همون ساله میگه معلومات های کافی میبودم. این ژورنال از سال 1900 من در این میباشد مجله در این مجله میگه من از سال 1920 میگه تا سال 1928 همینجا همچون محرر شده کار کردم و این مجله میگه
ҳам ба забони ӯзбекӣ ва ҳам ба забони тоҷикӣ мегӯяд нашр мешуд. албатта ҳам ба ҳуруфоти форсӣ ва ҳам ба ҳуруфоти лотинӣ. ана акнун соли 1928 мегӯяд ман ташкил кардану баровардани намунаи адабиёти тоҷик оғоз намудам. Чунки аллакой соли 1924 мегӯяд, аз соли 1924 республикаи Тоҷикистони мо республикаи автономӣ дар назди республикаи социалистии Ӯзбекистон буд. мо ё ки ҳамчун республикаи автономӣ дар итоати республикаи Ӯзбекистон будем. ва ман мегӯяд барои он ба баровардани намунаи адабиёти тоҷик ман мегӯяд шурӯъ намудам ки ман бояд исбот менамудам ки ман ҳамин халқи тоҷики мо забон дорад, забони худ дорад, ҳуруфоти худ дорад ва адабиёти худ дорад. ва ҳамин восита мегӯяд ман соли 1928 вақте ки ба навиштани китоби намунаи адабиёти тоҷик оғоз намудам ва худи ҳамон сол мегӯяд Абулқосими Ловутӣ мегӯяд аз шаҳри Москав омад. Мебахшед, соли 1929 мегӯяд поезд кушода шуд, рӯи поезд мегӯяд байни Россияу Тоҷикистон ва Абулқосим Ловутӣ мегӯяд ба ҳам ба воситаи поезд мегӯяд қатора ба Тоҷикистон омад ва онҷо вақте ки Абулқосим Ловутӣ ба назди ман ба хонаи ман омад, мегӯяд ҳамин шифти хона фақат саҳифаҳои китоб қати оро дода шудагӣ буд. 4 девори хона бо саҳифаҳои китобу газета оро дода шудагӣ буд ва поёни хона поёни хона ҳам мегӯяд бо ҳамон саҳифаҳои китоб мегӯяд оро дода шуда буд ва ман дар мобайн нишаста аз ҳамон мақолаву аз гуфтаҳои классикону гузаштаҳо мегӯяд ман намунаи адабиёти тоҷикро тартиб медодам ки ҳамин вақт Абулқосим Ловутӣ мегӯяд ба назди ман даромад. ва худи ҳамон сол мо якдигарро дидем. мо пештар ғоибона бо Абулқосим Ловутӣ шинос будаму, лекин ҳамон сол ӯро дидам. ман соли 1929 намунаи адабиёти тоҷикро баровардам ва исбот намудам ки ва ҳамроҳи мега Абулқосим Ловутӣ ва дигар шоирону нависандагон аз он ҷумла Турақузеҳнӣ ва дигарон мегӯяд ман исбот намудам ки ман ҳамин халқи тоҷики мо ҳуруфоти худ, адабиёти худ, санъати худ, маданияти худро дорост. ва соли 1929 вақте ки ин гуфтаҳои мо, вақте ки намунаи адабиёти тоҷик ва шаҳри Москав ба назди Иосиф Сталинович Сталин рафту ин пешниҳод шуд, Иосиф Сталинович Сталин мегӯяд қарор баровард ки ман ҳамин республикаи автономии Тоҷикистон, республикаи советии социалистии Тоҷикистон эълон карда шавад. ва аз соли 1929 республикаи советии социалистии Тоҷикистон шуд. ва мо адабиёти худро доштем, барномаи худро доштем, мактаби худро доштем, забону маданияту фарҳанги худро доштем. соли 1934 съезди якуми нависандагони СССР дар шаҳри Москав баргузор гардид ва ман ҳамроҳи Мамлакат Наҳангова, ки Мамлакат Наҳангова аз ноҳияи Ҳисор буда, он вақт духтари 16 сола буд ва ҳамчун пионери фаъол ӯро ва чанд нафар аз намояндагони Тоҷикистон мегӯяд мо ба шаҳри Москав рафтем ва соли 1934 дар худи съезди якуми нависандагони СССР ман бо устод Максим Горкӣ шинос шудам. ва устод Максим Горкӣ мегӯяд аллакой гуфт ки ман ғоибона бо асарҳои шумо ошноам, шиносам. ман романи Дохундаро хондам. ман романи 12 дарвозаи Бухороро хондам. ман романи Вопасин Амирро хондам. ман романи
ғуломонро хондам. Мебахшед ин романи 12 дарзои Бухоро ин аз Ҷалоли Кумӣ аст. Камтар сабр шуд. ва вақте ки ман хаяк соли 1900 ба ҳама маълум аст ки соли 1954 мана сардафтари адабиёти муосири тоҷики мо Садреддин Айнӣ аз олам чашм мепӯшад ва ногуфта намонад ки баъди аз гарчанде ки устод Садреддин Айнӣ ҷасади ӯ агар аз байни мо рафта бошад ҳам, лекин асарҳои ӯ, панду насиҳатҳои ӯ, гуфтаҳои ӯ, симои зебои ӯ то имрӯз дар пеши мо ҷилвагар аст. ҳеҷ вақт симои зебои ӯ, гуфтаҳои мана ҳамин пандомезонаи ӯ аз пеши назари мо дур намешавад. гарчанде ки Садреддин Айнӣ аз байни мо рафта бошад ҳам, лекин аз асарҳои барҷастаи ӯ, аз он ҷумла романи Дохунда, романи Ғуломон, повести Ятим, повести Марги Судхӯр ва қиссаи як марди бухороӣ, аз он ҷумла повести Одина, албатта ин аз байни мо нарафтааст ва имрӯз дар барномаҳои таълимии мактабҳои таҳсилоти умумӣ мо асарҳои ӯро меомӯзем ва албатта аз ӯ баҳра мегирем ва мо бо хондани асарҳои Садреддин Айнӣ аз ҳаёти гузаштаи мардуми тоҷик, аз маданияти тоҷик, аз азобу машаққати халқи тоҷик ки дар давраи амурати Бухоро кашида буданд, албатта шинос мешавем. тамошобинони муҳтарам, мо агар солҳои дароз истода дар бораи ҳаёт ва иҷодиёти Садреддин Айнӣ, дар бораи корҳои беҳтарини ин шахси мӯътабар сухан ронем, албатта кам аст ва ман аз шумо хоҳиш менамоям ки шумо бештар асарҳои назмию насрии Садреддин Айниро варақ занед, хонед